Ина бародаро рӯзи 28 май ҳамиҷа ҳами лое ки дидесед ҳами наомадагиай на болош тавш қоқ шидагиай бо ай болои ҳами бо лой омадеса инаҷа инаи раҳда набад дина шав ай усталба усубед неми ростои чилики мабад ҳами шав то ҳозире саат 9 ай то инамиҷаро омадагиай омадай дидед инаси раҳ омадай инаисаи тараф накад байну ҳамашнам лоям хе чиза хе молои майда инаинаё сахта иш иёро тела када инаҷо буромада дар тарафи мактаба уҷа усунан бисёр рафтагиай бисёрш ис омадеса инаҷа иса камтар пастӣ боша омадеса ина ҳама хай камдагиаю хонаро дар уҷода тақсим кардаган ай трасаи душанбеи бохтара ай траса у пара тақсим кардаган наиҷа наи хони қория якум этаж тай лой дамондагия ия ду этажа кришашон хона кардага то се этажа якум этаж тай лойда дуюм этажа якум этажаш тай лойдани дарвозаша десе паранаи дарвозаша нами тай лой дамонуже то қариб ними ҳами қишлуқа лой рафтагия инаиҷа инаи масҷида иначка гидесеҷа қавсун нарафта су баландидаю ки ба ҳар ҳол то нимша рафтагия ина уже инаи мардум лои тайёр мулоим ғишт рехтеся инаде инаҷа ғишта ина масҷид баландида инаки то инамҷора то анами хонаро лой рафтагия инами лой инами ҳавли ами дуромадагия та инам дарахт дошта лое ки ҳамиша омаде сабад лой сахта ҳамиҷа дар пушт дараи амунҷа ай боло заминора кандагиа бисёр замина канда мисовардагия мера ҳавор касада инаиҷа ҷои чиликима чуқур буд 3 метр чуқур буд та оли амуро бо баланд кардагия ӯ бо баланд шудагиада бо 2-3 метр дига иҷа баланд шудагия дидеса ихтимол кришаҳо уже киҷода буд як криша бад нест онам боша ина мира анами кришаида уже шифирошам шикаста тах кардеса тамошо кунед боло дар қишлоқа миусталба кати свет рафтагия хе свет надоштан ваё инаиш соз буд инаишам соз буд дигарош ина 1 2 3 4 5 6 7 8 қариб 10 ғалтидагӣ будан тай лойдан наёро нав часпондан наки бо ҳами лой омадеса инаҷа хай қоқа инаҷа гашта меша инамҷа чиқа ки деса нигаки ранги ов ис омадагия на территория намё навай ина байнаш
байн қоқай ненеҷа қоқай лои пешин омадага қоқ шидага уже яки бой болош ҳамеша ки ҳамеша буд гузаштагӣ омад бо ҳами чиз милой на тарафам рафтиса ина тараф рафтиса тарафи мактабай мактаб корпуси майдако ина гудако синфҳои ибтидоӣ ҷутаи лойда корпуси дароз дошта ушон танашда лояд сад вайрон шдага стадион полный пури лоя иҷа